Ассалому алайкум, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. имрӯзҳо ба сомонаҳои иҷтимоӣ менигарам баъзе аз нохалафон пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистонро нодида гирифта воқеъҳо ва дасисаҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ баромад намуда истодаанд. ман ба шумо хитоб мекунам ва аз ҷумла ба Муҳаммад Тағоев хитоб мекунам ки имрӯз ту биёбин пешрафт ва гулгулшукуфоии Тоҷикистони азизро. вақте ки ту наметавонӣ падару модари худро дӯст дорӣ, чӣ гуна метавонӣ Тоҷикистон ватани худатро дӯст дорӣ? ту биё аз ҳолу аҳволи падару модари худат бохабар шав. падарат ва модарат туро оқ кардаанд. бародари ту як ҷавони ватандӯстдор аст. бародарат дар Тоҷикистон орому осуда зиндагӣ карда истодааст. барои чӣ ту намехоҳӣ ки ана ҳамин аҳволро омада аз наздик бубинӣ ва чашми нотавони ту кушода шавад ки Тоҷикистон дар ҳақиқат имрӯз пешрафт карда истодааст? ба ту хитоб мекунам. мо ҷавонон намегузорем ки дар Тоҷикистон нооромӣ ва ноосудагӣ пойдор шавад. мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки бо дастгирии пешвои миллат Тоҷикистон пешрафт кунад. ва ҳаминро ба ту мегӯям ки ту ба мисли саг хоҳӣ мурд. ту нохалаф ҳастӣ. ту хоини миллат ҳастӣ.